ассалому алайкум дӯстони азиз, апау хӯрокҳои ширини ма, модарони бениҳоят меҳрубон, ҳама каса хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки сеҳат саломат ҳастед. имрӯза видеои худмона сар мекунем ай тарзи тайёр кардани ду намуд салати капустӣ ки боварӣ дорам ба ҳамаи шумо маъқул мешавад. як қисми капустора, яъне ки ду донаи капустмона тайёр кардем. оби хунук қатъи ҳозир дар рафти видео шумо мебинед ки дар дохили ишо меандозем. баъдан боз як капусти дигара дар дарунаш лаблабу ҳамроҳ кардем, то ин ки як цвети зебо бигирад, цвети сурх бишавад. ҳамаи ира дар рафти навор шумо тамошо карда метавонед. чӣ хеле ки шумо дидесен ду дона капуст будак. ин ду дона капуст беҳад капустои калон будак, духтарои, хеле капустои майда нестанд, калонанд. баъд дорем дар инҷа чеснок, чӣ хеле дидесен ним коса, ҳай як пиёлаи пур намак дорем, бо ним пиёлаи дигар бо ман андохтум намак, як пиёла камӣ кард, боз андохтум. баъд дар инҷа мурчи кулула дорем, чорни перец горошек мегем, ами дар танаш нависаге ҳамхале. баъд лавлови рис дорем. ба таби дили худтон чанд қай ки мехоҳед меандозед. хай дар рафти видео бубинед ки ман чанд қа меандозам. агар хостед ранги ма тайёр мекунед. агар мақсад шумо дар ҳамун мурчуш маъқул набошад, чеснокуш маъқул набошад ё лавлови рисш маъқул набошад, метавонед ки каму зиёд кунед. баъд чӣ дорем? укроп дорем. укроп меандозем дар ҳар як қабатош. инам хелхай реза кардем. дарунаш хеле камтар фиолетови будак, безеб не хушрӯ бамазза свежи. хай ҳамхел гирифтем реза кардему. баъд якта бушка дорам, ҳар сол дар ҳамон чӣ мекунам, ами салати капустӣ мекунам дар ҳамон. ҳоли дар рафти видео бо мебинед шумо. ӯ солам када будам, каналма хабар гирен агар. ӯ солам кадагиам ай ами салат. ин солам ки бошам хеле хай гирифтам тайёр кардам як салати беҳад бамаззаи духтаро. хай шуморо намедонам, ман худам бисёр дӯст медорам ҳамин салати капустӣ оби хунук қатъи мекардагира. ҳам буш маъқулай, ҳам маззаш, ҳам шӯракай, бовар кунед ҳам хеле бамаззаакай. ина дар инҷа боша. ҳамаи капустора ки реза кардем шудем, дар даруни ами бушка меандозем. шумо метавонед дар ҳар зарфе ки мақсад шумо доред метавонед ки тайёр кунед, сатил, каструл, ҳамқай ки дар шахшу маҳкам кунед. тамом. чӣ хеле ки диден ҳамхел дар тагиш ҳамхел як қабат капуст мондум. баъд ҳамхел чеснок, укроп, мурчи кулулаҳак, лавлои рис андохтум. ҳамхел хай ҳамин корро такрор кардан мегирем то вақте ки ҳамин пур мешавад. ҳозир бо намак меандозам. баъд духтаро ҳамин телефони ман чӣ хеле шида, вақте дар телефон наздик мешам ҳамхел чӣ мекунад, ранги чӣ мегӯянд, ина нигоҳ кунед чӣ хеле мешавад. намедонам аз кадом сабаб боша ки ҳамхеле мешавад. хай умедворам ки шуморо нофор накарда бошад. худам даям зиёд маъқул нестам ӯ чиз, лекин хай ҳамхеле шида. айби телефон намедонам, ё ки памяташ пур шида боша ай рӯи ҳамун пешвақт ихе намешида. ина чӣ хеле ки дидесен ҳар як қабатшда ҳар чизак ай ҳамун чизои номбар кардаги ман дохтаистам духтаро. ина нигоҳ кунед чӣ хеле як безе байдайра бинед мепара, пурпур мекунад, чӣ хеле мекунад ки одамда чиеда неудобне. хай якун навор даҳам хешида. ман вақте ки видео мекунам ман навора нигоҳ надорам. рӯи телефон тамоман дига тарафай. ман намебинам ки хеле чӣ мекунада, мақсад нофор мекунад, видеоро безеб мекунад, ман надидам. баъди вақти монтаж кунӣ мешавам ҳамон ҳолатда баъд мебинам ша. хай иқадр страшниам не фикр мекунам. ина чӣ хеле ки диден ҳамаи чиза қабат ба қабат рехтем. баъденам хеле оби хунук ягон чӣ надорад даруни обмо. ай кран ҳам хеле оби хунука гирифтуму рехтам. шуморо метавонед ки тайёр кунед. ира духтаро бовар кунед дар синфи 8 будагим тайёр кардагиам. вақте ки апаи калонима мақсад шавҳар дода буданд, ҳамон вақта ман салати капустӣ тайёр кардаги будам.
باز در رفتی ویدیو مشموده نقل میکنم. در اینجا دختران محکم میکنیم. من وقتی درشا پوشاندم دیدم که چیه هوا میدرویه. برای همین بعد برو با روی کدم یک تریلکه را موندم که بجی قسنی درو که آب ای کپوس боло бишава. بعد анам хеле чи кати пишивои клёнка кати пакет кати ам хеле печондумша то ки ҳаво надроя. айбаин 10 рӯз гузашт духтарон. мумкин ки дар як ҳафтаам тайёр шавад, не ки аз ҳама худуш ҳамияе ки як 10 рӯз монен ам хеле беста. баъд гирифтам ам хеле ҳуй кардам. бовар кунед ҳам хеле як ира салёнӣ мегем ҳам хеле бамазза шудак. як бор ҳам хеле тайёр кунед, боварӣ дорам ки шумода маъқул мешавад. метавонанд бисёри аз занҳои мо ира тайёр карда метавонанд. уқа кори мушкилам нестай. лекин ка боша хай шахсое ки мақсад наметавониста бошанд ё ки оби гарм қатӣ мекарда бошанд, намедонам, ҳар кас ҳар хел тайёр мекунада. барои ҳамин дар инҷа боша бачаҷонам ами салёниро чашидестай беҳад фарзандода маъқул, худам даян маъқул. шуморам тайёр кунед, боварӣ дорам ки шумо даян маъқул мешавад. дар инҷа боша сар мекунем. салёнии дигармона тайёр карданша ба мо лозим мешавад 3 литр об, лавлови риз дар кор мешавад, мурчи нами кулача дар кор мешаваю. баъд вай камтар чӣ андохтем, занҷабили кутидагӣ андохтем. баъд 4 қошуқ намак андохтем, 2 қошуқи дигар шакар. мемонем дар рӯи пилта меҷӯша. баъди ҷӯшиданаш боша 3 қошуқ рӯғани алена андохтуму баъд 3 қошуқи дигар уксус андохтум. уксус 70%. пилтара мекушем, ба инаи рӯғана қатъи уксус ҳамроҳ мекунем. дар болои инами капусте ки дар даруни инами контейнер мондесем, дар болои ҳамин мерезем, ҷӯшоҷӯш мерезем. ман ин видеоро дар шортс монда будам. бисёриҳо савол доданд ки ҷӯшоҷӯш меандозем. гуфта ҳо, ами вақте ки меҷӯша пилтара мекушем, ӯ уксусу рӯғаншам ҳамроҳ мекунем, мегирем дар болои инами чи капусту, гулкараму, сабзи, лаблабу, чеснок дар болои ҳамин мерезем. тамом ҳамин кати салёнии дигари мо ҳам тайёр мешавад. ина чӣ хеле ки дар видео ҳама акшахшро нишон додагим. баъд чӣ хеле гуфтум ки ҳозир барои шумо нақл мекунам ки ман аз синфи 8 тайёр кардагим. туи апам будак. баъд чанд қап пешаш, як 10-15 рӯз пешаш дар хона як дунё капуст будак. ман ҳамаи ҳамвора гирифтам. дар инам тариқ бушкаҳое ки ина ман ҳозир дар бушка салёнии капустӣ тайёр кардам, анам хеле бушкаҳои калон доштем дар хонаи очамшон. баъд гирифтам дар даруни ҳамо амхелӣ салёнӣ тайёр кардам. бениҳоят бамазза шудагӣ буд. бовар кунед дар тӯи ҳамаи ҳамо рафтак. чанд бушка кардагӣ будам, ҳамаш рафтак. ҳама хеле маъқул шид. баъди тӯй бошад рецептгирӣ пеши очаҷонам омадагӣ буданд ки ҳамо рецептоно тия мо мекунем, хеле бамазза намешавад гуфта. баъд очам гуфтанд ки ира ман накардам, духтарам кадай. баъд боваришон наомада ки нахо ҳамин синфи 8 ҳам хеле салатҳои бамазза кунад ки очам мегӯянд ки ҳо хи ҳамин кадагия гуфта. баъд хай бо рецепт метиҳанд. инам хеле хулоса ки аз синфи 8 ман ба ҳамин тарз тайёр мекунам. дар инҷа инаи салати дигаримон тайёр шуд. ин дар миёнаи 2 рӯз ё 3 рӯз тайёр мешавад. вале мумкин саволо шавад. дар миёнаи 2-3 рӯз ин тайёр мешавад. дарав тайёр мешавад, барое ки оби ҷӯш дорад, баъд уксус дорад, ин тез тайёр мешавад. инам бениҳоят салати бамазза, салати бигем ки хушхӯракай. дар комментарияи апаҷон мо нависта буданд ки ами мада маъқул нестай ки вақте ки лаблабу меандозем. некем ягон хел бӯи лаблабу намекардам. хеле бамаззаи хушрӯ будак. тайёр кунед, шумодаям маъқул мешавад. баъд духтаро дар инҷа
شما میبینین سالینوی را ما دسترخوان سالینوی نمیکنیم، پختپز نمیکنیم. این بابای برفی را باشه هم خیلی کتی پدرکش مادر روان کردیان. ما به خاطر بودیم که مقصد بابای برفی آمد و پدرکه داد به کودک و رایو هم خیلی انا حالی ممکنه سوالو شو که شما سال نو جشن میگیرین. نه، ما سال نو جشن نمیگیریم. یگان چیزا کم پز نمیکنیم، یگان خیلی خوراک مخصوص در همین روز تیار نمیکنیم. برای همین چطور که دیدین ما سلات کاپوستی را در شورس من 1 ماه پیش قریب پرداختگی بودم. این سلات را ما بر وقت تیار کردگی بودم، بر وقت ویدیوش تیار بود، لیکن وقت نمیافتم که همین را در کانال پرتم. خیلی وقت ساعتش همین وقت بوده. خیر دوستانی عزیز، تا ویدیوهای آینده الله نگهبانتان باشه. در اینجا دخترها چیزای ساختگی رقیه جانه، همه همین چیزا را رقیه جان خودش ساختگی. امروز خواست که در همین ویدیو کمتر обзор کنه. چی داری در اینجا رقیه جان؟ Всем привет, дорогие друзья! Я Розмана, до видео обзор میکنم برای چیزای ساختگی. خیلی بیا سر میکنیم. در اینجا ما پیتزا داریم. اینم اینی هم محصولات پیتزایی. با برگر داریم. این چیزای برگری. با پانچیک داریم. نه این کریموشای پاسوکار. با وای داریم کارتوشکا فری. اینا کارتوشکا فریش соус داره با اینا. با یا مارژنیک داریم. هر نمط вкус داریم. Jeszcze. Bola история. И паприка. Paprika. Bo krabiś остая. Светлана филин. Боюсь, чекать, я буду тестить, что ты видео друзей подошел. И пепси. Пепси, кока-кола, фанта остая. Хайбо, иди. Очень все, когда он вкусу хотя остая. Скраб. Скраб. И че? Патиси. С сыром на истегин. Патина маждоре. Еще. Намак. Намак кам нигах не что сохта. Хай, юра, ну как будешь че? И сметана зель. Рефлёмы. Сметана, луку. Монуч хай. Хай бо айфон дорем тата. Ина бо айфон сохта гай. Динамд айфон. Динамд айфон сохта. Кан рушан шанта читаря? Рушан. Ина кадам да айфон дар курай заказ кинен дохтаро. Чи дори ина доставка дори? Доставка хай миша. Доставка дора ина чипси мефора тона, пепси мефора, мороженое мефора, пицца, бургер, ана пончик ам дошта, ина ҷа картошка фри ам дошта. Бо кетчуп шабинен. Чеба, ина телефонои айфон кофта гаштемо. Ина телефони айфон. Ина ҷа да суши дора. Хай бо ирзами видеомо барои суши чизи нав сохтагӣ май. Ҳамча боно мешава? Мешава. Ина магазини суши шавои кад чо вай полкот холия. Ё янам соусан, динам дидига соусша каде самози мекунам. И поём дагёш че? И суши. Агар рози худам вазе бакунам як заказ мекунам. Худат кани бите, ма хана мефаҳмам. Я даҷам, иданҷа бисачнаш. Идаҷа бо пулам дошта, нигоҳ кунем. $100, $20. Зурку. Ин че скидка че ин? И $20. $20? Чаро скидка кадиша? $5. Короче, сар мекунам. Михали иё бринҷон да кунам. Ира да тож меми янам див. Ям суши? О, янам дивиди суши. Янам душ. Ира қатин полоска сиё кадамш. Че полоска сиё? Намишам то мекунам. Ира да гирдиш печонди? О, ёй миша. Чи баку ира да гирди мепечони? Ай, янам дивиди суши. Янам душ терши. Янам дидигаш мондай. Ина иш қати моя. Бо вай астай. Нихали кулла кош. И чи дора да друш? И да друш вай краб. Када дора да друш. Кайм хали чиз. Не сиёш чи дора? И икра дорам хали. Бо янам дидигай. Иша рангини сафеда, просто янам чиз китайская. Куда туруш мемона? Мепечуна ям хали. Тамом тайёр шуд? Не ози вай мондай. Ям суши? Янам ди суши. Ина духтаро чи мехоҳен ина? Ина васаби. И че? И янам че соус китайский ганда сезаи. Яки ман нахӯрам, агар тезаш заказ намекунам. Иш че? Ишам янам соусай муш майё. Ира данҷа. Тайёр шуд закаси мо. И чанд сум ши? И
ایرو سیتکا $200. $200 اختی $200 دنا خمس شخرما هاینا $100 این قپلوی مایده یور اینجا $200. اینا $300 بده کو $1000 هم بده دایجا 400 300 ایوی مثلا ممكن $200 نه چو تایم $200 نی ای ما $400 اینه خیر کنید $100 اینا مگزینی سوشی رخیجان این ایجاده مده همه چی گرفته با اینه چوچه شندورا کش تا ما بقپیم به همی بخریم قدر ساخت ساز و پخت پز و چش چیزای راستکی بپزه دخترش با کاغذ میسازه اینه دیدین اینا سوشی کدام زکاس کدنیه پجالسته مایو اگر بخری اینه اینا نگاه کنه همه همیاده مهنت صرف شده پروست زوق داره ده اگر یه آدم دیگه باشه میگه همیاد چی در کنه زوق داره خیلی چیش نمیگه بعد میکنم چیز داره ایفون ابی ما بگیرم با همین سنت کنم چون ایفون کاویار زوری اینا خیلی فکر اختنا نمیسین دخترو اگر ساخت سازای دختری مده چی ویدیو کالون میکنم یا ویدیو پرا ده همه چیزاش میکنم تمام ساخت سازا دیگه چی نمیسازی خیلی میسازم اگه دخترای نه پس تفکم هازی پرایو پروستا رقیجون گوشه نخواست نشونتیم برای نوپره های یک دنیا چیزای دیگه نیم کلا ساز موندگی اوشم ساخته است فکر اختنا نمیسین برای چیزای ساختگی رقیجون اینا خیلی دخترو یه بار خیر گفتم خیر خوش کردم در آخر ویدیو با این ویدیو زام شد یه بار دیگه خیر در پناه خدا باشین فکر اختنا اویدی ساخت سازای رقیجونم حتما نویسین خیلی پلان داریم خیلی آقا جونای من تا ویدیو آینده